Меҳрзод Суфиев, Муҳаммадсолеҳ Қувватов, Ҳақдод Гулов, Муҳаммад Маҳмадизода, Обид Ҷебов, Муллораҷаб Халифаев, Ёсин Бобокалонов, Бобоҷон Муқтадирӣ, Беҳрӯзи Хоҷазода, Абубакр Шеров, Муҳаммадшариф Наҷмуддинов, Муҳаммадраҳим Сарахонов, Сайфиддин Сайфиддинзода, Суннатулло Лоиқов, Суннатулло Мусоев, Раҳматуллобек Фарҳодов, Комроншоҳи Устопириён, Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода, Акмал Муродов, Шодмон Ризоев, Ҷаҳонгир Маҷидов, Парвиз Абдураҳмонов, Эмомризо Анварзода, Кароматулло Ҳакимов, Темур Раҳимов, Мансур Раҳмон, Шарифҷон Назриев ва Некрӯзшоҳ Некбахтзода, Райҳона Розиқзода, Мадина Қурбонзода, Аҳлия Муъминова, Насиба Карликова, Фазилат Гулбоева, Раҳмия Ханҷарбекова, Шоҳида Қаландарова, Ҷонона Назарова ва Мавлуда Одинаева.